салом тамошобинони канали TZZ.MIX.STUDIO, бо шумо ҳастам ман Зафар Тағоев. Ман имрӯз тасмим гирифтам ки ҷойҳои ҷолиби шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлонро рӯи навор биёрам ва ба шумо тамошобинони ин канал пешкаш кунам. Ва ногуфта намонад ки мо шаҳру ноҳияҳоро рӯи навор меорем, кадом шаҳру ноҳияҳое ки тамошош зиёд мешавад ва кадом шаҳру ноҳияҳое ки моро дастгирӣ мекунад. Мо ҳамун шаҳру ноҳияҳоро рафта бисёртар ҷойҳои таърихиша, ҷойҳои аҷоибша рӯи навор мегирем ва бо шумо пешкаш мекунем. Мо инак аз шаҳри Левакан наворро оғоз мекунем. Бо мо бошед, давомашро худатон интизор шавед. Саломат бошед.